эфири мо. Ҳама касае чӣ хелен, сӯзен, саломатиётон сӯзай. Телефона дар штатив мемонема, чӣ навигариё, чӣ гапу хабар, саволу ҷавоб мо байни подписчико мекунем. Марҳамат. То духтаракомон омадана. қатъи шумо суҳбат кардан мегирам тамошобино. Беҳад ҳаво гарм, 42 градус. Тоҷикистон 42 градус гарм. Алейкум салом. Салом, салом, салом апаҷон, салом, алейкум салом. Чӣ хелен ҳама каса сӯзен, хубен, саломатиё, зиндагӣ, ҳолу аҳволо чӣ ҳол дорен, дар куҷоҳо гаштен? Апа молодец, раҳмат. Салом алейкум апаҷон, алейкум салом. Салом апай Саида, ман зан ҳастам. Алейкум салом, хуш омадед. Эфири мо танҳо барои занҳост. Салом сӯзи апаҷон, чӣ ҳол дорӣ? Алейкум салом. Як гала гап хабар. Шукри Аллоҳ. Худои лоинам соз бошен апай гулдаста. Ба пеш. Ҳами эмомова Аиша дами шуи ма маъқул шуда чи ҳами эфир кунам сразу шуд ки ҷошид шуд сӯзай. Худо ба шукр сӯзай. Салом апаҷон дар Новосибирск. Салқинакай борон. Ҳамин рӯз дидам погодаи Новосибирск дар рӯи экранам сахранитай. Дидам 24 градус. Иҷа уже саҳар кати 29 градусай. Уже соати 9 да 34 градусай. 9 саҳарӣ уже 34 градус мешавад. Ҳози эфир рафтесай. Ҳо эфир рафтесай. Зинда бошӣ. Раҳмат. Питер. Салом алейкум. Алейкум салом. Раҳмати Алло. Салом апаҷон. шумо чӣ ҳол дорен? Шахсоне ки дар Тоҷикистонен ки ай кадом шаҳрай бинависен? Хушрӯ шуден. Раҳмат. Апаҷони асали ма. Раҳмати калон. Сӯзи духтарҷон. Худо ба шукр соз. Шумо сӯзен модарҷон. Дар куҷоен? Дар хона? На ва как дромадам. Соат 10:45 соати 10 дромадам. Фотимаро обозӣ дровардам. Нигоҳ кунен чӣ кор дора. Я Фотимаро я бор нишон тием. Айна. Ҷип шуда пешаш. Дата вай гирифт. Фотима дата раскраска гирифт. Расм кашидестай. Ҳои зирак айвана бровардемаш. Муҳаммад Мустафо неистанд. Муҳаммад Мустафо ирӯз аквапарк рафтан. Як бора қатъи апам истодан. Апай калоним қатъи. Апай калонима бо ягон тад намешнасен. Ҳамия апай мара мешнасен. Ман се апа дорам. Занҳо бо мардҳо зинда навистиян. Ба мо ҳичи нагуфтем, не ки мо ҳичи дар корай. Ҳар як ами эфири кадагим дар шум кор мечаспен. Шуд кани шуд ки ҷошид худам да кордор шавен. Ма канал ма барои занҳо кушодагим. Ва саволу ҷавоб оиди зан мешава, оиди ма мешава, оиди шум неку. Охир шуи ма чӣ интереснигӣ дора барои баъзеҳо? Ма ҳайрон мешам. Тай чашмам сиёҳ шуда чӣ хали шуда? Апаҷон духӣ мурмур чанд сумай? Дар ватсап бинависен, нарх шароӣ мекунам тона. Салом апай Сайдаҷони қанда асал. Алейкум салом. Фарзандо созан апаҷон. Худо ба шукр соз. Кайфи ҳамиё роҳат када гаштиян. Хай барои ки кор мекунем? Барои ҳамиё хурсанд бошанд барои ма шуд. Ассалом хоҳарҷони ма. Алейкум салом Сайдабоно. Мана шинохтен? Аз шаҳри Владимирский не нашнохтам тона. Ассалому алейкум апаҷон. Беҳтаринен шумо? Нағз фарзандо. Худо ба шукр нағз. Салом алейкум. Алейкум салом. Ассалому алейкум. Алейкум салом. Салом. Салом Сайдаҷон, зинда бошӣ. Ҳамеша хуш бошӣ. Ма ай Каменси Урал. Мода 32 градус. Мошалло беҳтарин. Тоҷикистон чӣ навигарӣ? Ози ҳамаша нақл мекунем. Як гала навигарӣ. Мо ай командаи беҳтарин. Мошалло. Апа ма ҳар рӯз шуморо тамошо мекунам ва мотиватсия мегирам. Раҳмати калон. Муянсар хуш омадӣ ба эфири мо. Апай Саида.
бале гӯш мекунам. Ассалому алейкум. Алейкум салом. Чида ҷавоб намедиҳед? Ҷавоб додестам ку кай эфир сар мешавад? Эфир рафтестай. ҳози ма жувой қати шумо гап задестам подписчико. Нами ма ҳози дами момент да Тоҷикистон соат 22:48 ма қати шумо да эфирм. Шумо навистестен, ма қати шумо суҳбат карда смсҳои шуморо хондестам. Эфир рафтестай. баъде ки эфир тамом мешава, ма ҳамин эфира сахранид мекунам ва боқимондаи подписчико метавонанд ки тамошо кунанд. саволотон боша марҳамат. ма рӯ парӯи шумо чӣ гуна саволе ки оиди ма ва бизнеси ма мехоҳед, марҳамат саволот натиҳанд. Салому алейкум. Алейкум салом. Мошалло хоҳарҷон. Раҳмат. Нав сар кардем апаҷон. ҳо где-то чанқа шид? 5 минут шид ки эфира сар кардем. 5 минут. Фарбеҳ шида. дар асл ма фарбеҳ нестам. ҳамин телефон одама фарбеҳ мегира. ҳар хел мекунада одама. одама маро пеш мебинанд ви қаки меган. дар асл ма ҳаму весм истодагия. фарбеҳ шидагӣ нестам. ҳаму размер, ҳаму куртоҳоя да ҳами телефон одам ҳами хе метофтад. Саидаҷон ҳичи ҳами муваффақ нашудем. Айфа бирлик. Сабр надорен охи. апен хоҳарин сабр талаб мекунад. шумо фикр кардед Саида Фабирлик дромада сразу муваффақ шид? худо ба шукр 4 сола охи кор кардестем. ҳади ақал шумо дар пешотон 1 сол бимонен ки ман 1 сол кор мекунам. 1 сол ҳар рӯз кор кунен. баъзе навичоко ҳамин рӯз кор мекунанд, пага вой ҳеҷ ка розӣ нашуд қати ман кор кунам ки ҳози худаш ҳечира намедонам. 7 бор шид нависестам, ҷавоб наметиҳед. бешухӣ надидам, ҳамин дидагиш ҳаст хондестам. сози ватан гармай, ҳо ватан гармай. 2 рӯз шид кӯдакони аквапарк гуфта дили ҷигар ма бовар кунед хӯрдан. имрӯз бачаи пай калони ма гуфтум аквапаркшон бурд. апаҷон хошотуна краска карден? ин ҳамин рӯз краска кардам. ҳамин рӯз дар салони алмосӣ қошома краска кардам. барое ки рӯзи якшанбе конференсия дорем. то рӯзи якшанбе камтарак сиёҳиш бирава, баъд нежни мешава. ҳози камтарак грубияй то рӯзи якшанбера хира мешава. хиратовак мешава. марам уже 4 каталог шид. мошалло беҳтарин. салом апаҷони ма. алейкум салом. чида ҷавоб наметиҳед? кадом смс ҷавоб надодам? марам да кор мегирен? зан бошен мегирем. айпеш нур доред. раҳмат. ҳама ҳами гапа мегам. так ба худо Саидаҷон дӯстат медорум. Мадина. раҳмати калон Мадинаҷон, марам тара дӯст медорум. Саидаҷон рӯримол зебидай. раҳмат. мехостум шарфбандира нишон медоден. иншоаллоҳ ма бони мекунам. ай и эфири ояндамон шарфбандира нишон метиҳам мешавад. ай и эфирмон ягон ҷой қиндиш надорад. хушрӯби ҳусни худодод. раҳмат. салом алейкум нағзен. так шумо корҳо бачаҳо. алейкум салом. раҳмат. нағз гулдаста рост. так кадаминависа Абдурозиқ пагаҳ бой дорамо да Абдурозиқ интересни нест. апаҷон свети чашмотон хушрӯвай. раҳмати калон. так салом апаҷон. салом алейкум. шумо созен ҳама каса апаҷон. раҳмати калон. хулоса ман навигария нақл мекунам. шумо навистан бигирен. ман смсҳои шуморо аялавам хондан мегирам. беҳад монда шудам. сценарияро навистам, распечатка кардам, тайёр кардам барои конференсия. кубо тайёр шудан. чекорам қариб тайёр шудан. дар чанд рӯз эфир накардем. якта золотои директорам ай шаҳри Самара омадан апай Гулру Бердиева. видеоша дар каналу мондум. соатҳои 1:30 шав рафтем, соатҳои 3 шав биромад. встречат кардем, омадем, меҳмондорӣ ту дастама 100% гузашт. баъд чистка лица кардам тамошобинам. камтарак дар бораи уход гап мезанам. чистка лица кардам. полни пусти рум алишид. диден? ҳозиам соз нашидай рум. полни пусти рум алишид. дар видео маълум неста. ҳози камтар крем кардам. бе
креми солнцезащита вообще нагарден ки рутон доғ мезанад, пешакӣ мегум, обязательно рутона уход кунед. Лицои занак рӯшай. Амин рух шурӯъ боша, уже медонанд ки ай ҳамин рӯи одамизод мефаҳмӣ ки вай чихе уход мекунад. Ҳар саҳар хестен, пенка кати рӯатона мешӯен, якум тоник мекунен, дуюм сиворотка, сеюм креми солнцезащита. Обязательно 50+ шагирен духтаро. Кадомитонда ки дар корай, дар WhatsApp ма бинависен, ма суратоша рӯй мекунам ки дар бораи чӣ гуфтам. Укарат беҳад коктейл пурсидан. Дар ҳамун эфир гуфта будам ки барои ҳомиладор, занакои ширте мумкин нест, барои кӯдакора мумкин нест, барои уже ай подростки, ай 16-17 сола уже мумкин коктейл. Нархш дар корайтона дар WhatsApp бинависен. Тайёр карданша дар эфир нишон додум, кадомида дар корай метона будура тамошо кунам. Борои навма гирифтам ози абзор мекунам қати шумо апа чи ба апа шумо чи смс-ро намехонен. Хондаистам ку кай Новосибирск мебиёен. Иншаллоҳ ба наздикӣ баъди моҳи июл. шумо хоҳар беҳтарине, шумо наставники беҳтарине мо ҳастен. Раҳмати калон. Дина бегаҳ ойликом гузашта моша бино ойликои Фаберликам. Имрӯз як гала харид кардам, очамда доставка кардам. Кӯдакоро аквапарк рӯй кардам. Хирсанг кардам барое ки ойликам гузашт. Ҳар рӯз аквапарк набуд. Бе ҳамирам бовар кунед, ҳар рӯз зиндагишон айрӯи миллион худо ба шукр гузаштаистай. Баъд я инами параи рӯи ма камтарак акда и видео маълум нест. Агар рома пенка катишум ай пеш бинем камтарак инами параи рӯи ма доғ задай ай офтоб. Инай ҷои дастонам креми SPF кунен. Креми солнцезащита кунен ки доғ мезана, доғш намерава, мегум пешакӣ. Айнами крем кардама, крем пигментация от Беловитил ном дора. Аҷоибот зур фоида мекунад, дар таркибаш SPF 15 дора. ҳаму доға равонд, да як шабона рӯз равондаш, барое ки доғ набуд, кам буд. Шахсоне ки ай ҳомиладорӣ, ай офтоб, масалан уже шумо надоштен баъд доғ пайдо шидарутон, инами крем аҷоибот ёрдам мерасонад. Баъзеҳо менависанд сайда ба ту гарантия метиҳами доғи рӯи моро меравона. Ма гарантия наметиҳам. Таваккал ба худо, ҳамин чиза компания бироварда барои доғиро беҳад духтарои бисёрда аз он ҷумла хидимада ҳамин чиз фоида кардагиай. Артикулуш 1163. Мада беҳад ҳамин фоида кардагиай. Занҳое ки мегиранд ба мегӯянд ҳеҷ фоида накард. Ози ман як чи дига мегӯм, бовар кунед, гарантияш кати 99% занако креми рӯ мегиранд, креми шабона мегиранд, ҳамаи чиз мегиранд, як рӯз истифода мебаранд, тамом. Дига истифода намебаранд, ба мегӯянд ки ҳо ма харидагим. Медонед чӣ хелиян? Баъзе одамо мегӯянд ки ма бояд амин чиза харам, бояд харам. Баъд амун чиза мехараву не ки истифодаш намебарад. Дилаш пурра ки амун чиз ҳаст, ранги ма. Дилаш пурра ки амун чиз ҳаст, лекин истифодаш намебарад. Ба мегӯяд ки ҳо ма гирифтам, ҳеҷ фоида накард. И вай дорад. Чӣ хел истифода бурдан, кадом вақту соат, чанд рӯз, и курс дора. Мехонен как примененияша, и истифода мебарен. Ана баъд шумо дар результат метиҳад. Як рӯз кади, 3 рӯз накади, як рӯз дига меҳмонӣ рафти, крема катид набурдӣ, 3 рӯз дига хонаи очад рафти, аёдут биромад, бо биёи як рӯз дига кунӣ, и хеле да фоида намерасона. Хубтараш худтона ғам натиҳен, нахарен. Доставка кун, тарафҳои Питер даҳад. Доставка ҳамаи ҷо дорем. Тамоми шаҳрҳои Россия, Тоҷикистон доставка дорем. Так что советую, тавсия метиҳам, ҳама он занҳои доғи модарзодира намеравонанд. Баъзеҳо анорак доранд, сирхай ва ёра намеравонанд, бояд ки модарзотиянд. Доғи офтоб аз ҳомиладорӣ рӯ доғ задагира, гарантияш кати меравонад. Гарантияш кати меравонад ба шарте ки шумо ай рӯи қонуну қоидаш истифода баред. Инаи тамошобинон шахсоне ки ҳози дами момент дар каталог
вай рафта истай. Дами момент каталоги 10 рафта истай. ва шахсоне ки дар инами каталоги 10 регистратсия мешаванд куҷо шид ва яки ман. шахсоне ки ами каталоги 10 дар регистратсия мешаванд аз тарафи компания сета чиз падарка мондагиай. инами сета чиз аз тарафи компания падарка мондагиай. озма шумода нишон метиҳам. иш стиральная порошоки гелай ҳам безопасни, ҳам шах шуда намемона. охи порошокҳои Фаберлик ягонта шах намешаванд. ранги порошокҳои магазини концентрированный гель для стирки. ранги либоса вообще намеравона. стиральная машинаи шуморо ай оби хлор ҷазирӣ нигоҳ медорад. артикулуш 30842 и падарка меояд барои шахсоне ки инами каталоги ки дайма мерафтестиянд 1500 рубл харид мекунанд. шахсони Тоҷикистон 225 сомон дад. А иш боша универсальный спрей пятноводитель. ҳам доғи либоса меравона, ҳам доғи кроссовкаи сафеда меравона. универсальный доғи куркара меравона, доғи ҳамаи чира меравона. иран падаркаҳай қати ҳами мегирен 1 рубл да мебиёя барои шумо. артикулуш 3151 и рефрешн. ма оли видеоша кадагиям. бовар кунед ҳам хе чизи зуре ҳаста ки масалан ягон ҷо саросима рафтести киртай паплини ҷинҷа ёки кӯдакта садик бурдести майкош ҷинҷа хидма гуфтестам да ҳами сайри мехеза майкои Фотимара ма ба ҳами ҳавор мекунам. 2 бор мешапи моментально ҳаворуш мекунад. 2 бор зиёд дар кор нест. 2 бор мешапи моментально ҳаворуш мекунад. доставка бо мегум ҳамаи ҷо дорем. инами се продукция барои шахсоне ки инами каталог регистратсия мешаванд падарка да 1 рубл меояд. шумо 1500 рубл да заказ мекунед маҳсулоти Фаберлика. шумо да 1 рубл да ҳами чизо падарка мебиёяд. и бо як дастгирӣ аз тарафи компания барои коргарии командаш. ана дер интизор баъд бисёр гуфтем сайда да дасти татуажай, сайда да дасти чияй, да дасти ма инами ё будан диден ё нав буромадагиян. ҳози ма чӣ гуна тайёр карданша гуфтанд духтаро бисёр хоҳиш карданд ки дар видео нишонте. ма яташа ҳози да дастам мекунам, шумо да нишон метин. ҳози ма я салфетка биёрам, я салфетка бо ёрдами салфетка мекунӣ. ҳози я салфетка биёрам. Спать хочешь? А? Иди на диване рисуй. Иди на диван рисуй и там поспи. Хей, Джуниорчик. Хей, чабама рада хақиш. Хей. Чақаду смедура Фотима чиркнира. Расм кашира. артикулира мегум дида дай дастам доштам. ами я бор ним хеме шуша, хеме книша мерава. бӯи духӣ мекунам. буш стойки. артикулуш 3812 ина. неми гили аямияй. бази боя бор дига нишон метиҳам. ина мигл ай ҳамияй бридагиям. просто ма доштам. чихе мечаспоне ма шумода нишон метиҳам. якта салфеткаи влажни мегирем. салфеткаи влажни. и клёнка дора. клёнкаша снимать мекунем. да болои дастмон да гиҷомо да дар кора мемонем. ай болош салфетка кати тар мекунемша. ман нағз мебинам гуфтам ку чанд бор. ина диден чӣ хеле хушрӯай. тамом.
ҳам қабуи хушрӯ мекунад, бӯи духӣ шамтӣ мекунад. Ами духӣ ҳастай дар компанияи Faberlic. Хулоса инам халияй дар иҷа хай ҳар намуд расмошам ҳастай, барое ки компанияи Faberlic Ҳиндустону Мексикати шартнома бас уже Faberlic дар Ҳиндустон ҳаст. Уже Faberlic дар Мексика ҳаст. Барои ҳамқа чизои ҳиндигира мондагия ман ёша истифода намебарам. Фақат на и гилша, и гилша, ина и гилша, баргакша, стрелкачаша ёша истифода мебарам. На и офтобу, ина ёша ман истифода намекунам, балки барои ҳиндиёй. Так. мерем дальши. Дар иҷа ман барои хидмат барои очама бор заказ кардам. Гел заказ кардам, гел для душа. Бовар мекунем қариб 1 литра, ним литра гел для душа ҳар рӯз дар Тоҷикистон обозӣ мекунӣ. Ҳар рӯз невозможно. Ки ту як рӯз кардӣ, як рӯз дигар не. Ҳар рӯз артикулша бугум. Гуфтуму бо як бори дигар мегум. Артикулш 38-12. Буш бо буш за гап нест. Беҳад асобина. Ҳами зардиш аҷоиботай буш. Артикулш 14-40. Ним литрай асобина барои шахсои 5-6 кӯдакдор. Ман ҳар рӯз кӯдакома овозӣ медорорам. Намешава. Саҳар мехезӣ уже часпак шидагиай танат. Ай гармира. Беҳтарин гел для душа барои тобистон. Так. Нежный детский гель для очищения кожи и волосы. Гел барои кӯдакои новорождёнияй ай 0+. Диден? Артикулуш 27-93. 27-93 артикулуш серияи умма. Ай серия ҳастай. Крем для подгузника, шампун, памперс, гушковак, салфетка. Ҳамаи чизаш барои кӯдакои новорождёнӣ ҳастай. Метонен барои худтон заказ кунен. Беҳтарин чиза. Ман барои чи гирифтам? Удобни барои ки вақти ки кӯдакаш шутеси бо намегири ку ихе брези. Намехенем хе мегири да кафи дастат кӯдакаш шуштан мегири. Вай освежитель заказ кардам. Беҳтарин освежитело буромадагиай. Освежитель воздуха апельсин и корицы. Защитник дора. Нихе мекунӣ. Ҳуй мешава, ихе мекунӣ, маҳкам мешава барое ки барои кӯдако. беҳад бӯй ба маза. ин мешава дар хона бизанӣ, мешава дар ҳоҷатхона бизанӣ. Фарқ надора, универсальни. Дута заказ кардам освежитель, иш бӯи гил мекунад. Артикул 328, 327. Дальше найхали жидкая мила гирифтам барои қишлоқ. Барои очам гирифтам. барое ки ҳавли дами кӯдакои ман раванд гир дастошо намешавад. Я таи гирифтам. Нигоҳ кунен чихе экономни. Я таи гирифтам. Ики тамом шид. Ира кришкаша ҳуй мекунем. Ма аи мерезем. Пур мекунем бо мемонем. И бигем ки намедонам рости гап нархошуна азиёд намедонам. Ба фикрам 100 рублам нестай ҳами. Ёш ва пише копейк меистан. Арзонан, зато жидкая милаи качественный зур. Ира гуфтам ку да имерези истифода мебари. Витамини ананас дора, лайм дора. Беҳад зурай. Жидкая мила. Артикулаш так 3384. Аи калон 3363. Инаиш боша 3362. Алоя. Ҳами алояра очайма чиқа нағз мебудам. Барои ҳамқа шампун ҳарчи ҳами алоя заказаш кардам. Шампуни алоя. Алоя медонем ки ҳам барои мӯи сар, ҳам барои пӯстирӯ беҳад фоидаи калон дора. Анами шампун бовар мекунед. Инаи шампун ё натуральния, ё ягон химикат абсолютно надорад. Натуральни шампунан. Алоя шампун, крапивни шампун. Беҳад барои мӯи сар фоидаи зур дора крапивни шампун. Артикулш 29-14. Алойни шампун 29-15. Фотимара хош бурдай.
Так, шампуни ботаника. Ай ҳама шампуни ходовой компанияи Faberlic. Шампун бальзам 2 в 1 беҳад зурай. Масалан, шампун ки кади балзам дар кор нест. И да дирниш дора яке бура мӯи сара гладки ҳавраки хушрӯ мекуна. 77 артикулуш. Апай сайда ҳами канали мадам подписаться кунед. Майли силкаша партин подписаться мекунем. Салом алейкум. Артикулура гуфтестам. Я дафтар ручка бигирем бинависен. Салом апаҷон, шумо созен хубен, раҳмат. Нархҳои шампунотона намегин. Бовар кунен, аз зиёд намедонам нархҳошона. Ин агар шумода дар кор боша, ман ай приложения медром. Шумода гуфтан мегирем. Свети Фотимара бикушим ховай. Так. Например, шампуни ботаникара мегум. Артикулша мезани меброя нархаш. 77. Так. Сомони кати мегум. 23 сомон нархи каталогшай. 17 сомону 70 дирам. Айноми ма мебия. Барои ки ма 26% скидкаем. Анако ҳози нархи вайша мебинем. Рысиш қати чансмай. Так. $179 рубл нархи каталогаш, 133 рубл айноми ма мебиёяд. Скидкаи 26% кати. 20% кати мумкин бо 150 ҳамчунин биёяд. Нархи инами бигем ки ботаника. Кадоми да ки нархҳо дар кора, шумо мада да WhatsApp бинависед. Ман хе приложение дромада скриншот када шумо дар рои мекунам бинед. Гель для душа, бонна истагиай. Гель для душа, тазание красоты, белоснежные сочетания пляжа, наверное, королевский рифи. И бобаре домой королева бдай. Так. Гель 17 артикулуш ҳози буша мебинем. Ма буш интереснее. Буи апельсин, манго. Манго, буи манго. Оча мангоро нағз мебина ҳами гела мебаримша. Ина апаҷон силкаи каналма партофтум шид. Ози ҳама каса медроем подписаться мекунем. Аз Свети Фотимара бикушим ховай. Продолжаем. Детская шампунь балзам айсесола боло. Шампунь балзам 2 в 1. Артикулуш 2809. Ира барои Фотима заказ кардам. Клубникара нағз мебинед. Серияи умма. Шампунам дора, гелам дора, памперсам дора, собунам дора. Ҳамаи чиша дора. Ҳами серияи умма ҳамаи чиша дора. Буи клубник. Так, земляника я гель для душа. Нигоҳ кунед чанд қадар калона. Семейный. Артикулуш 205. Артикулуш 205. И че земляника. Земляника да ҷангал мешаваку. Майда ки сибсирхакай да клубник монандай. Ай ҳама шампуни дӯст медоштаи ма ҳози 8 элемент шудаги. И мужской шампунай не ки ма мешум сарма. Барои чӣ? Мӯи сара моментально ҳавор мекуна. Баъд гел дар кор нест. Яке бора танота мешавӣ. Барои ки шампун гел для душа ҳай 2 в 1. Артикулуш 1312. Беҳад бӯи зур дора. Буш стойке да сар мешина. Чӣ қа ҳами духи шампун гелои мужскоя ма нағз мебинам. Барои ки и стойкиян, и хел уже чувствовать мекунӣ ки сильниян. Бошон сильни хушрӯвай. Анаи шампунам беҳад зурай. Шампун балзам 2 в 1. Буи идама гап надорум. 19 свияк и женские.
ҳам қабуи хушрӯ дора, аҷоибот бӯи приятни дора. Гирен гарантияш кати пушаймон намешен. Бовар кун, аҷоиботай буш. 19-31 артикулаш. Ана я мужское, я беҳад бӯи зури бад мекунам. Артикулаш 29-63. Шампун гел для душа универсальный мужской. И яки сарта шушти гел дар кор нест. Танотам ба ин мешуви. Аи ҳаст айда компания Фаберлик, ай васмои элементшам и дезодорант, и барои ришгирӣ, и гел, и духӣ, ҳамаш ҳаст. Метунен барои шавҳаротон набор падарк кунен. Набор падарка. И бигем ки барои унитаз моя любов беҳад нағзаш мебинам. Медонед бӯи чӣ мекунам? Бӯи хлори ҳаҷ. Ҳаҷа мешуван ку чихе ову мерезан. Да ҳаҷи хали латая хали намекунан биҷафан пол бушакан. Да ҳаҷ сатилкати ова мерезан. 5-6таш мехе шлабракати шушта мебаран. Конкретни тоза мекунанда ба бӯи ҳамияй. Ҳам қабуи бамазай бӯи хлори як намуд приятни. Ҳам қадус медорум. Бе ҳичи ҳар нами 2-3 соат пас ман иқада кухни, иқада туалет мерезим да ванарам, да туалетам, да увальникам мерезим ки бӯи тозагӣ, реальни бӯи тозагӣ зур мекуна. Артикулаш 108-98. Аҷоибот. Ман ира бовар ки намедонистам. Вақте ки ман Москва рафтам, баъда хонаи Зайнаб истодам. Ба Зайнаб ай кор омад, хулоса хай авқот ба авқот кард, ҳама хӯрдем, шудем ба хис, як глав хона даша тоза кард, туалет, ҳамом ҳамаро шушт. Я намуд бӯи тозагӣ хушрӯхест. Ба гуфтам и қабуи хушрӯ, гуфт ки ай Фаберлик ай. Гуфтам чихе? Дига ай ҳамун рӯзе ман фақат ай ми заказ мекунам. Ай ҳастай барои посудомойкарам ҳаст, порошокшам ҳаст, ана гелшам ҳаст, посудашвакшам ҳаст, серияи и колонна Гриндли, серияи Гриндли, ҳама чиш ҳасташ. Шумо метавонед ки набори падарка кунен, барои наздиконтон падарка кунен. Освежитель мегум. Рексона, спрей Рексона барои хума заказ кардам. Инаиш лечебния. Ёш просто арақ намекунӣ. Просто арақ намекунӣ, тамом. Инами даташ 48 соат арақ намекунӣ. А иш лечебния. Барои шахсоне ки таи кашошон бӯи ғалаз мекунанд. Хай и бигем ки табиати одам ҳамин халай. Масалан бӯи танаи мо да ихтиёри мо нестай ку букунем ё ки накунем. Да гармӣ ҳама чиз бӯ мекунад. Баъзе одам вапше бӯ намекунад, баъзе одама ай бӯи арақ тезша одам пешангиша сарша сухта мегирад. Артикулаш 26-79. Оста оста инами мешапен лечение када ҳамун бӯи безеба ай таги каши шумо меравонад. Лечебния беҳад зура. Артикулои аз рексонаҳое ки 48 соат шумора ай арақ кардан нигоҳ медоранд. 05-77 05-76. Сета гирифтагӣ будам, яташта пеши оинамай. Ина ё тамошобино. Сиворотка питательный для всех типов волос. Барои мӯи сар гирифтам. Айёма давай доштам. Ай медонен вайш ҳастай ку шампуну балзаму маскаш барои мӯи сар. Ишам уход за волосами. Восстанавливающая сиворотка для осветленных волос. И барои мӯи сарое ки краска кардагиам, мӯи сарма милированӣ кардагиам. Агар сар бушум ранги пхолайку мечаспа ҳуйд мешава, ҳам хали мешава барои ки краска кардагиам. Инаи восстановитш мекунад, и ҳаворуш мекунад. Беҳад зурай, ҳам витамин доранд. Артикулаш 28-15. иш боша артикулаш 27-13. Барои ҳавор кардану шона кардану хушрӯ карданаш инаира заказ кардам. Ирам ай фирмаи Салон. Так, спрей двухфазный, питательный для всех типов волос. Ина хали шапак-шапак дорад. Буш бӯи сара мешуви ки бӯи свеж мекуна. Бушам хали руғанӣ нестай. Просто мӯи сара ҳавор мекуна, и ҳам бо витамин дора. Нигоҳ кунен, нимаш дигар хелай, нимаш дигар хел. Нигоҳ кунен, поёнаш зардай, болош сафед.
вақте ки ё крема ё освежителя чизеро ки мекунен як бор так кунен ки якҷоя шава, барое ки витаминое ки дора вай таҳшин мешава, обуш боло мебурояд. гел для души пуртужру беҳад дӯст медорам. хичам духишам 81-25 уже як флакон полностью тамом шуд. овгардонаш кардам шушто охирон буд. инаи жидкая мила барои кухни чӣ хела ями авқот павқот мекунӣ чи мешӯи полотенса дастот бу мегира моментально бура меравона специально барои духӣ. артикулаш барои кухни артикулаш 308-10. ба собун заказ кардам ҳар хела. ин собуно дутаи доранд, рангошонам ҳар хела. ҳай нишон додагӣ будам, як бори дигар нишон метим барои подписчикои навам. меги багази бихаришона да иҷа бадай так вкусные васарбесаи кожи. и чӣ хали мева боша нафаҳмидам. манго папава ина фаберлик навистагиай барои даст шуштан як турсикчаи гудакта шуштан чиқадр бӯи приятни хушрӯ мешина. байнаи хали шампун заказ кардам мужской. ай якум бора заказ мекунам. попробуем. артикулаш 1884 буш зур. гел для души асали. медовый шампун будай. медовый шампун. шампуна медонед асала медонед чӣ хел фоида дорад. артикулаш 29-20. қимат нестанд. ҳама маҳсулоти фаберлик арзони дастрасай. гел для души так парфюмерная гель для душа для женщин. так буша мебинем. аҷоибот бовар кунед. артикулаш 880-01. ҳози обозӣ мекунам. ай ҳами мешум. дута зубная пастаи серияи умма заказ кардам. артикулаш 2886 2885 со вкусом банана и апельсин. барои кӯдакакое ки ай 3 сола болоанд, масалан приятняшон намефурашонам. зубной пастаи калоно мятняй бу дора намефурашонам. ай специально барои кӯдако ки приятна боша. и конечно же дута заказ карда будам яташ да кухняй. ҳами гили дасти маранги ҳами нестай тамошобино. ина и беҳтарин чизе ҳаст ки ма дар бораш нақл кунам шумо да шумо гӯш кунед. дута заказ карда будем яташ да хони очама яташ да хони афамай қишлоқ бирем бода уҷа истифодаш мебарем. малафтилин бигем ки як духтур дар хонадони ҳар як таи мо. артикулаш 709-12. малафтилин чиро лабозӣ мекунам. малафтилин барои сухтагӣ, ай афто, сухтагӣ, ай ови ҷӯш, рӯғани ҷӯш, авқот фарқ надорад. моментально соз мекунад. барои хомӯша газидагӣ сразу қичқакша мегира, сирхиша мегира. барои наракҳоиро нарак мебурорен, ай мекунен меравонад. так барои дандондард, барои бо чи ай барои ягом ярае ки бе ҳеҷ яке мебурояд ку мабодоед ягом ҷутон яра. иам беҳад фоидаи калон дорад. хулоса универсальняй беҳад чизи зурай. пишти Мустафо да авто сухта буд. ай ҳами кадем ҳамаи сухташа гирифт. аҷоиботай. и барои детскияи универсальняй. и барои кӯдако, и барои калоно. беҳад чизи зурай. обязательно ятане бояд дута дар хонадони ҳар яки мо шумо бошад. тамом инами қачи заказ кардам. и қаш барои худам, и қаш барои хонаи очам. як гала падарка заказ кардагим барои духтаракое ки дар конференсия меоянд. иншолло пагаҳ падаркора тайёр мекунем. ҳама чиза тайёр мекунем. опо мегирем барои одамои зал шиштагӣ. уже ай пагаҳ бигем ки суита исусу медавем. хулоса даводав озма қачи шумо гап зада пас дома мешум кухнима порядка мекунам. и сари мо чой хӯрда будем. ягом ҷура нашуштам, тоза накарда будам. ҳамихе рафта будам. уқай неста якам се пасудакай ҳамроҳи шумо гап зада пасу дома мешум.
чанд пулай 400 чанд рублай дар ватсапм бинависен, амихе скриншот када роитон мекунам. Не ки ҳар каталог нест. Инами каталог ҳаста. Инами борома ман нав гирифтам. Нав гирифтам инамира. Кадам нест ки ту дига кор надори. Охи шумо да маъқул нест тамошо кунен. Ман кор макадестам. И кори ман лиқмаи нони даҳан ман ай ҳами корро меёбам, ай ҳами чиз меёбам. Навзан биллоҳ рӯзи гузашта дар инстаграми ман як занак нестае ки ту дига ютуба писанд намекунӣ, дар ютуб видео намекунӣ, ту курнамаки, ту инстаграм кушодаи дига подписчикои ютубта писанд намекунӣ, кадом рӯзтара худо мезана. Навзан биллоҳ ман дар як ҳафта то 3-4 бор эфир мекунам. Ман аяму бигем он чизе ки аён ҳаст ҳоҷат ба баён нест. Ман миллион бор гуфтагим ки ман худо ба шукр баъд аз худованд худаш якм баъд меҳнати худам ки ман ҳами канала кушодам. Ба миннатдории бепоён ман ҳар як видео эфирам дар ҳаққи подписчиком дуо мекунам ва ҳар як эфирам мегум ки раҳмати калон барои ҳамаи шумо, барои дастгиритон шумо будем ки ман ба ҳамин рӯзо расидам. И ҳар як эфиру видео ҳар рӯз ман дар ютубам видео мепартам, шортс мепартам, хушрӯ просмотр мегира барои подписчикое ки тамошо мекунанд, намекадагиш намекунанд. Баъд шабе ки мо апаи Гулрӯ встречат рафтем, вақте ки дар парковкаи вай аэропорт медрои, я мардак судаги пул мегира, ба меге ки масалан инамиса куҷое ки холие ҳамус роид мекунад. Хай ман даромадам гуфт ки инамиса бира, ҳамус рафтам ҷое гуфтагиш ки пур забита ба зур ақиб биромадам аёҷа. Ай ҳама охир рафтам. Охире ки уже урснушраҳи трасса буд. Рафтам. Ма тамошобинони азизу меҳрубон, ма правама харидагӣ нестам. Ма правама хондагим экзамен споридагим, билет бигем ки билет гирифта саволода ҷавоб додагим. Ма ҳар рӯз як моҳи ровна кӯдакои ман михе бовар кунен айси партош камдард касали лос будан. Ҳар рӯз ай соати 4 саҳар мехестам то 7 саҳара ма билетома қонуну қоидаи роҳа азёд мекадагим. Ма правама ай ҳаво гирифтагӣ нестам ва яке аз қоидаҳои ронандаҳо ҳамие ки ту бояд мошинта дар як ҷои монӣ ки ба як ронандаи дига халал нарасонӣ. Лекин бовар кунен, ман видео када сторис мондагӣ будам. Ҳеҷ ягон водителя писанд намекунад. Айрӯи қоида бояд водителя ҳурмат кунад, эҳтиром кунад. Масалан дар трассае ки рафтеси ая мобайни домай, ая мобайни қишлоқ ая мошин мебурояд, ту бояд вая ҳурмат кунӣ, вая роҳ диҳӣ ки бигзара. Ман рафтам ай ҳама охир машин ма мондум, 4 тарафаш расшод гирифтам ки спокойно любой машин гузашта метавонист. Нав фромадам. Вақте ки ин раҳи танг даромадам, дили ҷигар ма хӯрда. Не ту куҷо омадӣ, ами боз занака мебинанд, худо метияшона, дига чизе айдааншон фуран, как будто ки ту зани ваё бошӣ, ҳақоратат мекунанд. Дар охир мондум, я мардак чӣ мегаснимае? Я мошини худо ба шук намехандам. Я мошини безеб дора бо худаш, ай мошинша безебай. Ҳамин одам безеба гапшам безеб будай. Биромада синема мега ки гӯш ки си мошинта биги айҷа бар. Куҷо барам? Ман мошинма дар иҷа парковка кардам. Биги ман мегӯ мошинта иҷа бар. Гуфтам ту худат ки қати ман хеле гав мезанӣ? Вабшата ман пул додам и парковка даромадам. Ба ҳамура ман видео кардам ки марам хе мега ба шӯхӣ кардам. Ба шӯхӣ карда гуфтам ки ту медани қати ки гап задеси, не ки ман ҳами гапа да ҳамун инсон нагуфтам. Просто шӯхӣ карда ҳамихе ман сторис кардам. Я духтар наистай. О ту ки худат ту як подавон будӣ. Бо чӣ наистай? Одами камбағала буш намерава. Навзан било ман нафаҳмидам ки одами камбағалу бой бо бу доштай. Ҳар як камбағала ки анамухшани хушу нигоҳ мекунад ки ай миллион та боя беҳу боло. Ман фикр намекардам ки дар таво одама урфияту фикррониш паст мешавад. Гуфтам ҳо ҳақиқат талхай. Ман подавон будам. Не ки худованд мара миллионер кард. Дунёи чархопалакай. Худованд дар зиндагии ҳамаи мо мушкилира ранги пучоқи қандай, кудадраш қандай. Анамха мепечона мебиёра мемонад. Ай мушкилӣ гирехтан, ба ҷо шидан, ношукрӣ кардан дар кор нест. Мушкилии зиндагира сабр мекунӣ,
бо эҳтиромона проблемаша ҳал мекунӣ, ана баъд муваффақият сазовуруд мешавад. Ман худо ба шукр ҳама хиёл мекунам этапҳои мушкилиҳои зиндагим гузаштагим. И як зане ҳастам, ки независима, муваффақ шудагим. Барои фарзандом тамоми чиза муҳайё кардагим. Зиндагии беҳтарин ҳам дар Тоҷикистон, ҳам дар Россия. Ягон чиз ман кӯдакомда отказ намекунам, барои ки мегӯям, ки яке кӯдаки ман чиза мехоҳад, ман отказш намекунам. Барои чи? Барои кӣ кор мекунам? Барои ҳамиё, барои вақти хуши ҳамиё кор мекунам. Инами мошин ма дар 1500 сомон да чӣ дар кор буд? Инами якоз нама харидамаш, мешини мотоцикла газа меҷиқи вю рафтан мегири, бо музика мехона. Ҳамин даван чӣ дар кор буд? Духтари ман ҳамин чиза хост, ман харидамаш. Ман барои ҳамиё кор мекунам. Ман метонистам ҷанг кунам и бурорумаш ай магазин. Лекин ҳамин духтари ман 3-4 сол пас ба пеши ҳамин бозича мегзара, даже нигоҳаш намекуна. Пускай он се ки дилаш мекашад дар кӯдакишай, ман мехоҳам ҳар як орзуи фарзанд, ман орзуи худ ман амалӣ кунам. Ман ай гапи мардум чӣ мегӯянд, чӣ кор мекунанд, шарм намедорам. Ай кори мекардагии худам шарм намедорам. Ман фикр мекунам шахсоне шарм доранд, ки дар холодильникшон гӯшт надоранд. Он се ки фарзандошон мехоҳанд, йогурт, шоколад, он се ки мехоҳанд, наметавонанд харида. Он куртае ки ҳар як зан мехоҳад, ки куртаи беҳтарин дошта бошад, наметавонанд харида. Ай шароити безеб, ай анаму проблемаҳои дуруни хонашон шарм доранд, на ин ки ай гапи мардум. Ман алҳамдулиллоҳ ай ягон чи шарм намедорам. Ман рӯи рост видео мекардам, гӯспан нигоҳкунӣ, ман таваллудкунишона бутилкае ки ман духтарама шир медодам, ай даҳаи духтара мегирифтам, дар даҳани бизича мемондам, ай даҳани бизича мегирифтам, дар даҳани духтара мемондам. Ман бизичаву гӯспандако, ман ранги фарзанд нигоҳ кардагиам, бо меҳру муҳаббат нигоҳ кардагиам. И худованд барои ман баракатша додагиай. Просто ай ҳаво не, барои ки ман меҳнат мекунам, ман кор мекунам, меҳнат мекунам ва ман намемонам, ки просто як одам ҳаққу ҳуқуқи мара поймол кунам. Ман дар ҳеҷ ка кордор нестам, барои ки корум аймӯи сарам бисёр ай. Дар ягон кас кордор нестам. Вақте ки дар ман кордор шуданд, ҷавоб метиҳанд. Ман намемонам просто так мара як кас як чӣ буга, як кас ҳаққу ҳуқуқи мара поймол кунад, як кас против кӯдаки ман гап зана, против ман гап зана, ман намемонам. Ана михел ман фикр мекунам, ки ҳар як зан лоиқи беҳтарин зиндагие. Хай накунанд та ба мешини нигоҳ када. Ёки мисли баъзе занҳое, ки ҳамин 2-3 рӯз шуд подряд менависанд, ма дар намечансам рӯи, ки ман кӯдакма пул надорам, ки нигоҳ кунед, ман кӯдакма пул надорам, ки сари либос бихарам, дар мактаб бимонам, ба кӯдаки мара сари либос бихар. Охир ҳамин интернети Тоҷикистон 350 сомонаш хушрӯ кор намекунад. Ҳамин 150 сомона, 200 сомона мекунӣ, ба хушрӯ кор мекунад. Интернеташон 200% ай. Охир та ҳамун 150-200 сомда конкретни як сар формаи нормални мекунӣ барои кӯдакта. Просто уже ҳамин як аз вақте ки айти пул мепирса, одам эҳсос уже чувствовать мекунӣ, ки ҳамун одам рост гуфтест ё ки дурӯғ гуфтест. чиба ки Раҳима нависта, ки мардакат куҷо шуд? Мардакам дар хонаш. Чиба ки ман меҳнат мекунам, азоб мекашам, кор мекунам, пул кор мекунам, ки зиндагима дигаргун кунам. Як касе ки ҳамин интернета дора, ҳамин телефона дора, мешина ютуб, тиктоку, инстаграм тамошо мекуна, кор намекуна. Во ай ман пул пурсам, ман пули тайёрма мехестам, мегирифтам, медодам. Наметим, рӯи рост мегӯм. Ба тавбандагии занҳои азизе ки пул мепурсен, худтона омӯхта накунен. Шароит дорен, марҳамат, кор кардан бихоҳед. Ман ба ҷони дилам шумо да ман чӣ хел муваффақ шудагим, кор кардагим, барои шумо роҳи бизнеса нишон метиҳам. Просто пул имрӯз ай ман мепурсанд, пага як каси дига мераванд мепурсанд, омӯхта мешаванд ба пули тайёри як каси дига зиндагишона пеш бурдана. Камтарак меҳнату ҳараката пеша кунед, худованд баракатша дар хонадони шуморо мерезонад. бовар кунед. Ту кӣ будиву чӣ шудӣ? Анами гапда ман беҳад бигем строго қабул мекунам. Мо ҳамамон бандаи худованд, ҳамамон одам, инсон таваллуд мешавем. Як кас мегем, ки
бо як кас камбағал таваллуд намешавад. мо хоҳем мо навози ман вапше кор накунам, бичида рафтан мегирам, пулои коркардагӣ ман мехӯрам, бе дахот бе ҳечи камбағал мешам. Кор ки кардам, ҳаррӯза меҳнат ки кардам, зиндагим нормални гузаштан мегирад. Худо ба шукр. Бе ягон камбудӣ, любой ҷо хоҳам, дар любой ресторан ман мерам, бе проблема метавонам қати оилаам бурам, бишиним, бихӯрам. Шароитам, ай корам пулаш ба ҳамаи ҳамин чизо мераса. Худо ба шукр беҳисоб. Шукрона кунӣ мегӯянд, неъматат афзун шавад. Баъзе занҳое ки ай зиндагӣ хучо ношукрӣ мекунанд, бо меоянд як кас мепурсанд, як гала вақте ки ман ба ёд кора мепурсанд, кора мефаҳмонам, 4-5 галасавои 4-5 минута да ман мекунанд. Мада не интерес не зиндагии як каси дигар. Ман гӯш кунам, ай кӯдакиш нақл мекунад. Марҳамат, кор кардан хоҳӣ, партои расми паспорта кора сар мекунем, тамом. кор кардамеш ки ба кор кардан нахоҳад, эй кор қим буда, эй кор барои ман нестай. Кани кори осон дар куҷо ҳай? Ина кани гап занед, ман брам қати шумо осона кор кунам. Куҷое ки одамизод рафт, меҳнат мекунад. То меҳнат накунӣ, роҳатча намебинӣ. Ана Михаил. дар Тоҷикистонен? Бале, дар Тоҷикистону. кадамиш нестае ки валлоҳи зани мусалмони шайтонӣ накун. Шайтонии мара шумо да чӣ мебинед? Ман рости гап дурӯғ гуфтана дӯст намедорам, ҳақиқата гап мезанам. Аудиторияи ман барои честнигии ман мара тамошо мекунад, барое ки ман ҳақиқата гап мезанам, тамошо мекунам. Ман тик навистагӣ айноми канал маълума ки ту мардаки ҳақиқӣ бошӣ, дар мобайни занакҳо чӣ кор мекунӣ? Ина туда савол. офарин, раҳмат. бояд агаш Умар навистае, гумша шайтон, кам занакора фанд кунен. Кадом занака фанд кунем? Агар и кори ман ягон фанди фиребу дурӯғ мебуд, ман хма рӯи эфир намебаровардам нишон тиём. иншоаллоҳ 7 июл занакои миллионери компанияи ма баромад мекунанд. Ман видеоша дар каналам мемонам бо ному фамилияошон. Кори мо официалне, мо қоидави кор мекунем. Налоге ки ман меспорам ба тамоми он шахс, занҳое ки пасобия мегиранд, мардакое ки, занакое ки пенсия мегиранд, ҳаваёда налоги ман тақсим мешавад. Мо коргарои официални давлатем, хоҳ дар Тоҷикистон, хоҳ дар Россия. И доказата мекунем. Наистаи Фаберлик ҳаромай. Куҷош ҳаромай, буререн доказат кунен. Интернет магазин ҳози дунё пешравӣ кардагиай. Дунё пешравӣ кардагиай, уже ман магазин продукта харӣ намерам. Ҳамаша тариқи телефон заказ мекунам. баъзе одамо хучона ба азоб дода, азоб кашида, хучона маиб карда пул кор мекунанд, ҳамонро пули ҳалол медонанд. коре ки масалан ирӯз замона пеш рафтаги ҳамаш тариқи телефона, ира ҳаром медонанд. И проблемаи шумоя, и барои ман ягон дахолатмандӣ надорад. И проблемаи шумоя ки шумо худтона ғам тиен ки ҳамин телефона корша ёд гирен. шумо в Таҷикистоне, Тоҷикистонен? Конечно, мо ай Тоҷикистонем. дар рӯи дасту татуажай, не наклейка. бовар кун, апа 3 сол шуд, ай Фаберлик дур меҳнати ҳалол мекунам ки миннати шавҳарма а ягон ҷо дигарон нафаҳмам. оши ҷонат шава. ҳастанд занҳое ки команда сохтагӣ нестанд, тариқи хариду фурӯш аллакай як гала проблемаҳошонро ҳал кардагиянд. яташ нестае ки лавта ҷамъ кун, чо мекунӣ? лави ман куҷош мешад кадаи шумода? апаҷон ба пеш раҳмат, зинда бошӣ апаҷон, ба пеш раҳмати калон. так توبه کردم خدا. توبه. сӯзен хубен, раҳмати калон. салом апа, группаи пешқадамҳои Фаберлик. саломат бошен. Сайдати такая красивая. Спасибо, очень приятно. Салом аз Кулоб. Алейкум салом.
Так, сатри сабз назебидайта. Ҷавоба пеш. Апаҷон ранги мавори зани босабр будай. Раҳмати калон. ҳоҷиёи ҳозирада макияжошонда гап нестай. Акба ҳоҷӣ шудем дига макияж накунем, ҳоҷӣ шудем дига я ҷо прогулка набуроем, нахӯрем. Дар куҷо наистагия ки одами ҳоҷӣ дига ай хӯрдана, ай гаштана, ай тӯйравӣ бумона. Аҷаб инсонҳоянд ба худо. Бояд ҳоҷӣ шудӣ, бояд ихалӣ нак. Ҳоҷӣ дига нон намехӯра, ҳоҷӣ дига зиндагӣ намекуна. Наъузанбиллоҳ. Бо ин мехоем меҳнат мекунам. Иншоаллоҳи раҳмон як бор дига хати фарзандам ҳаҷи умра мерам. Бо ҳаҷи фарзӣ ният дорам. Меҳнат мекунам, мефурама, кор мекунам. Баъд дига ҳаҷ бура биёй дига нон нахӯри, кор накуням. Хеле барои шумо маҳқулай бичу бом шуда бишинӣ. Сатри сабз зебидайтона. Қиндай, чӣ қиндай нафаҳмидам. Саидаҷон, ман зан ҳастам, ҷавоб тиен. Кадом саволтонда ҷавоб тиям? Салом апаи Саида, я чӣ пурсум? Сатр мекунен, намоз мехонен, бо дар кори ҳаром чӣ? Дар кори ҳаром кор мекунен. Куҷои ҳамин кор ҳаромай? Ширкати Фаберлик интернет магазинай. Иҷа пул наметӣ ки будрои ки ҳаром боша. Қимор ай интернет магазин фарқияти калон дара. Шумо аҳамият додаген ҳози куртуҳорам тариқи телефон магазини самаката медонен. Ай плеймаркет дроен скачат кунен магазини плеймаркет. Ҳамаи чи тариқи телефон ай. Ия магазине ки мо тариқи телефон медроем кор мекунем. Гуҷош ҳаромай. Ҳаром ҳамуя ки одамо кор намекунана, а як аз пул мегирана, мехӯран жид када. Пули азобкашидагӣ ва я кор када. Ба осонӣ кори ту ҳаромай, пули ту ҳаромай, ту ҳаром хӯрдӣ. Ҳами чизда, ҳами характертонда сразу нишонатяно худ. Камтар сабр кунен, пурсен. Кор чӣ хеле корай, тактикаи кора пурсен. Ман дар ҳамин кор муваффақ шудагим, кор мекунам, маънои кора медонам. Ман алҳамдулиллоҳ бесоҳиб ай нуки ҳаво кор накардестам. Шабу рӯз дар инҷа меҳнат мекунӣ, ай ҳаво пули тайёр кор намекунӣ. Игапа наго апа куфр мекунӣ, тӯй нара мегӣ. Мега ки ҳоҷӣ шудӣ, бояд тӯй наравӣ, макияж накунӣ, фасон напӯшӣ, ҳеҷ кор карочӣ накунӣ. Ҳоҷӣ ки шудӣ, бояд ҳеҷ кор накунӣ. ҷавоби ахмақ сукут Саидабоно. Мутаассифона ҷавоб додан дар кор вақте ки хондӣ. Саидаҷон, ҳозир дар куҷои ҳалол, ҳозир ҳама ҳаромай. Охир намедонам, бовар кунен, кредит ҳаромай. Ҳама медона ки кредит ҳаромай. Абсолютно ҳама медона ки кредит ҳаромай. Неки 99% одамо мусулмоно дар Россия хонаҳошон кредитай. Чӣ кор кунанд? 15-20 ҳазор, 25-30 ҳазор дар квартираи мардум додесиян зиндагӣ доранд. Кредит мегиранд, ҳамон пула дар банк метиҳанд, як сол на як сол хонаи худшон мешавад. Пособияи занҳое ки дар Россия мегиранд, уже ай 3 кӯдак пособия, уже ами 1 кӯдак пособия метиҳанд. Бо занакое ки дар Тоҷикистон мераванд, вақтшон гражданӣ мекунанд, материнский капитал мегиранд. Шумо медонед ки материнский капитал, пособия барои кияй? Справкаи дурӯғӣ мебаранд, пособияи давлата мегиранд. Ами кор ҳаром нестай? Пособия барои шахсони камбизоатай. Шахсоне ки камбизоатанд. Ман официальни коргари Россияям, дар худум калонай, ман дар пособия наметиҳам. Агар пособия барои ҳама мешид, ман дар медодам. Пособия барои одамои камбағалай, кам шароити вазбин. 120 коғази дурӯға мебаранд, как будто официальни коргаранд, пособияра мегиранд, кредит мегиранд. Ҳамаи мусулмоно дар KFC Россия медроянд, гӯшт пушт ҳамара мезананд. Ё ҳама барои ва ё ҳалолай. Кор тариқи телефон шуд, барои ва ё ҳаром. Ҳами шахсе ки ҳами гапора мега, аввал як бор худша нигоҳ кунад. ҳаққен апа рост. Чӣ кор кунен? Замона мехашда, бечоро нагиранд кредит. Бовар кунен, ним зиёди бизнесменое ки нами чантаи магазин кушодагиянд, ҳамашон ба кредит кушодагиянд. Кани яки ябора 7-8 миллион ки ва ё магазин мекушоянд. Ё ки ҳамин гапам дурӯғай. Кредит мегиранд, магазин мекушоянд.
که زندگیشون پیش برن یا زندگی بگیم که آدم بر این زندگی کنن. اگر با این کاری دولت برای نمی 50,000 دولتی کار کنی، ای موه با این موه با 5-6 کودک پلی کوارتیر کمونال او 5-6 کودک خوردن دوره، گشتن دوره، مکتب دوره، لباس دوره نمیرسه، ابسولوت نمیرسه تماما. این امروز ما 1000 سومون از خود کدگیم، این امروز ما 1000 سومون از خود کدگیم. مگرم با میروان کردیت میگیرن، جونشون در خطر میمونن، بیزنس وی میکنن، خونه کردیت میگیرن، باید عذاب داودا میکنن. دکمین من پولید شما فکر میکنید در روسیه دکمین کردن آسونه؟ به حد قینه خیلی پولید میبروید داودا. ای ساعت 4 میره اوچیرتی پشتی پاسپورت همه عذاب کار خودم کشیدن، 4 بار گرداندگیان میبیاری. چی بد اینجا باید ورگل میبود، ورگل نبود نقطه کدی پول نمیگردن، میری ایسر میکنی. به حد عذابه. پروست تک دوجه دکمین نمیکنی، پروست تک میگیم که زندگی کرده پیش برده نمیتونی. حاجی پیش بگیم سال 2012 ما رفتگی بدم روسیه، در یک خانه ما زندگی میکردیم، 2 خانگه بود، در یک خانهش ما زندگی میکردیم، در یک خانه دیگرش یه زنک با 6 کودکش بود، در کخنی آدم زندگی میکرد. زور هیچ که نمیرسه. حاجی خدا بشکر همه ما بر روز زندگی خودمون، حاجی با پکلینی که نو میروان همین روز را کشیدیستین. در کخنی یک از زندگی میکنن، در این خانه یک از داشت در کلیدور هم آدم میگیرن. راست اپا جان بزرگ میری سوم توبه میگفتی که پسا بیای شوهر رو میگیره. آخه هو در حقیقت پسا بیای مرا شوهر رو میگیره. شوهرم خیلی کم بیزاعت گذروندگی پسا بیای کودکوی مرا میگیره. من نمیگیرم پسا بیای. ماده نمیتین. من رفتم مراجعت کردم، مرا اتکاس کردن که در خودی تو کلونه. شوهرم همچو پدری کودکو حق داره میگیره. برای که چی خیلی که مادر در کودک حق داره، پدرشون هم خیلی حق داره. در دکمنتو وای پدره. آن میتریسکا و دکمنتوی که ما دارم پدرشون هم داره، پدرش میگیره. так سلام علیکم. علیکم سلام. так من شما را دوست میدارم اپا جان. رحمتی کلان. مرم شما را کدای مرا دوست میدارم، مرم دوستش میدارم. السلام علیکم. علیکم سلام. با پیش سیده رحمت. تاجیکستان با پیش رحمت. شو دارین؟ خدا با شکر شو دارم، زندگی آباد دارم. سلام سیده جان. وطن دهی ها؟ وطن دهیم. так نه نگاه کننده عثمان عوضف چی نویسته؟ مرگ تو بارین مردک، نامی همو عثمانم حرام کردی. راست میگوی. کسی دیگه زندگی کنی کار کنی خوبه. کنشنه یک کسی که پول گرفتی هم آدم دلش سوخت با پولت میتیه با میری یک کسی دیگه میگیری با وای دلش میتیه تا بعد این برا پیشی میبیویه بعد درود بخنده اخی بود میگه تال بنده چه هر روز پول پرسیدسته. اپا سلام شما چیکارین؟ اهلی دین متاسفانه برادر عزیز افیری ما برای زنهای منم دوست میدارم شما را اپا جان. رحمتی کلان. ازبکستان سلام علیکم. سلام ازبکستان. نیسته که یا تگرش که تو شوهر دوزدی، شوهری کدامی را دزدیدی بو میگی شوهر داری. خدا بشکر شوهر دارم. شوهر مالکیت یک کس نیست که من دزدیده باشم. در هر یک مردک 4 زن روای ایروی اسلام. تو کدامی هستی که با قاضی قانون خداوند میبروی؟ خداوند کدام روز میزنه تا توبه که. так سلام علیکم. سلام. چی تکتر افتینام بینین با این قدر گپ نیسته. سلام علیکم اپا جان. tak سلام علیکم. سوزی علیکم سلام اپا جان. یک بار شما را دیدم.
اسمس بالا میروند تیز تیز می نویسن. ما اسپیچ خواندن نمیکنم. tak. Assalomu alaykum, salom. Salom apajon. Alaykum salom. Так, успел вообще накадестам. Тамоман салом. Фақат мин салом мехонам боло мерава. Салом мехонам боло мерава. Хушрӯй бади апаҷон, раҳмат. Салом Сайда, алейкум салом. Салом алейкум салом Сайда буна. Ассалому алейкум. Алейкум салом. Салом Сайдаҷон, ҳамиқа маҳқулен, раҳмат. хашмо навистам бигиред. шумо мара тамошо кардан бигиред. ман камтара кухнима порядка мекунам. не ки қати шумо гап задан мегирам. қати шумо гап задан мегирам. динарам анҷир харида будам. тамошо бино. ирӯзам анҷир харидам. анҷири тоҷикистонӣ. کی نغز میبینه انجیره؟ به حد انجیری با مزه. بچه هم نیست خونه چون خالی خالی. ارسکولای تاجیکستان. ارسکولای خمون در دیگه دولت ها چیز نمینید یه. فقط آبی خنک میخورید گرمی. دیگه هیچ چیز نمیفوره. فقط نمی آبی خنک می نوشی. так. دینا یک گلا دیرکترام خونه آمدگی بودن. پسیچکا 6 مصلحت کدمی جویا برای تایری بینی. فقط باید دیرکتر دیگه مون میبیایم میریم پیشواز میگیریم ویدیو میکنیم شما دا میپرتویم عجایبات میگذاره. چیسلای ششم ریپیتیسیا داریم. هفتم اوجت کنفرانسیا سر میشوه. باور میکنین 18700 18000 قای بگیم که 300 سومون کم 19000 سومون ده ما گل زکس کدم. 19000 سومون 19000 سومون 180000 روبلی رسیده ما گل زکس کدگیم. тамоша бино. برای لیدرو старший лидеро вице-директоро старший вице-директоро директоро старший директоро серебряный директоро так золотой директоро рубиновый директоро. برای همشون گل заказ кардам. گلوی шикарни хушрӯ ай ватан заказ кардам. به حد گلوی хушрӯ заказ кардем. تا گلی با بعد انسامبلی پدیده 4 تا رقص میکنن. به حد رقصشون خشروی شکرنیه. یکم دا уже امی رقص پدیده قطی سر میشود 4 تا رقص میکنن برای روح بلند کردنی دخترکو. فاطمه در روز یک коробка چیپسکای ملایمه گرفتم. یک коробка دیگه کیندر گرفتم. هر سحر سایدی گرفتنش ده یک تگی میتیمشه میگیره میروه.
каструлкаи фаберлик да хомшурбо када будам 5 литра беҳад зурай. Так, иқа одамо бахилан. И хеле зур, ҳамаро хирсанд мекунен ҳо. Хай михалай да бизнес то баромад нашава, даромад намешава. Девушка, сколько тебе лет? Мне 32. Так. Халима Саидбекова. Шарм намедори барои ҳамин гапи навистагид? Хай бин. Чӣ навистаи тамошабино? Халима Саидбекова. Чӣ навистай? хел кадай ном фамилияш намебуроя. Ягом хеш таборот буфама изо мекашай навистагиойту. Так. успед намекунам тамоман, успед намекунам хонданда. Ҳама нависиян шудорӣ, шудорум, алҳамдулилло. Салом алейкум, худованд нигоҳбон, тамоша раҳмат. ҳамсинф диди сразу. Так, бе ҳамсинф буда кадоме? Куҷо шуд? аку мекувам смс-и ҳамсинфма. ҳамсинфума ёд кадам. раҳмат ба падару модар, дапаҷон саломат бошен. ҳамсинфум ку як бор дига бинавис. ҳамсинф диди сразу шинохтӣ. Муродбек Муқимович. Точно ҳамсинфма. ҳамсинфи Айҳисорми як бор бинавис. ҳамсинфи Айҳисорум. Да Ҳисори як сол хондагӣ будам. мо мардуми тоҷик ҳамин хелиям аҳамият натиҳан хоҳари акаш. Апай сайда ами да ватсапам бинависен и хели гапора. Не, худо ба шукр, меган ку я одаим бад ҳама ҷоро бад мекунад. гапои беҳтаринам бисёрай ку. вообще успед намекунам. Саршавиша мехонам, устша мегум бихонам, боло рафтан мегира. салом апаҷон, алейкум салом. я ҳамсинфум қати гав мезадам, тамошобино. бо фикр накунед. бачаи духтарай. гав мезадам, баъд нав ёфтагӣ будак. ма чиқа бигем ки зур будем да мактаб. чихела алохоно қати алохоно мегарданд. ана миёнахоно қати миёнахоно. беҳад духтари зур буд. баъд телефонум вайрон шид, прошировка чай ҳамхалиш задем, ҳама номеро нест шида. ба як рӯз як кас галасавой кадай мая ҳаргап гуфтай. дасту пома ларза гирифт. худо ики боша ҳоли бематра чӣ кор мекунам? ам хеле галасавои занакӣ. ба яке менаиса, баъди вай галасавойша гӯш мекунам. ту дига мара сурох намекунӣ, ту дига мара намечӣ. яке фаҳмидам ки ҳамсинфмай. гуфтам хайрат кад ту мара ёфтӣ. мега ман номероитро азиёт кардагим. гуфтам хайрат ту мара ёфтӣ. ман телефоном прошировка задем, ҳамаи чӣ гум шидагӣ буд. ту дар куҷо будиё? қати дута ҳамсинфи тоҷикистоним гав мезанам. ҳардуш да командам кор мекунанд. уже директор шидагиян. манжаҷон. ана баъд
басонад я тай дигарш кор накард, кора ба гарда нагирифт. Так, ҳамсинфи чихалӣ. Хулоса ман 8 сол дар пеши цирк дар мактаби 51 хондагиам. 8 сол пеши цирк, мактаби 51. Ягом ҳамсинфо духтарако бошем, марҳамат бинависед дар ватсапам. 1 соли дигар дар Ҳисор дар раён дар Партсез дар мактаби 5 ба номи Мирзо Турсунзода хондагиам. Дар кадом шаҳри ҳозир? Дар Тоҷикистон. Так. соли 1992 таваллудам. чуа дар мактаби мо нахондӣ навистиан? кошки як бори дига талабаи мактаб шавам дар мактабу хонум. кошки як бори дига талабаи мактаб шавам. аҷаб давраҳои зебо, фаромӯшнашаванда. من камераро ихӣ кунам. пас удомаш шутам бигирам. бега тамошобино полностью рах махкам ба дастбар. бовар мекунем мардум мошинаш нода чун пиҷо монда дар раҳи одамгард, раҳи полис барин одамо рафта истабудан. ман мошин мадая дурӣ монда будам, ба зур буромадам ба тарафи чун пиҷо ба хонам омадам. раҳи тарафи садбарг, сомонӣ, ҳамаи иҷод, сум, ҳама ҷош маҳкам. тахтачаи мара диде? айвай харидамша. магазини номуша ёдам буромад. релакс. хулоса парламентайку дар Тоҷикистон як зданияи калони хушрӯ буд. ҳавая полностью ремонтша тамом кардиянд. барои кушодашавии ҳавай министрои ҳар давлат омада истиянд. я намуд хушрӯвай мебинӣ ку ҳашт мерава. ай хушрӯбиша аҷоибот фасон кардагиянд. бовар кунед як ҳодисаи пешаш ай саршавиш то охирша фонтанай бо фонтано ҳар хела мешаванд разноцветни. аҷоибот бо фақат я шери ватан мондагӣ. ай чӣ хел приятне. ам қама ҳамин ман намедонам чӣ ба тамошобинам. ман ҳамин вақте ки гимни Россия ё ки гимни Тоҷикистон мезанад мара сразу гирьям мегирад. эҳсосотием чӣ хелиам. ҳамин 9 майда президентмон Москва рафтагӣ буд ку вақте ки гимни Москва шид гирья кардам. баъди вай Тоҷикистон шид мурдамай гирья рафт. деҳат гирья мегира вақте ки ҳамин гимни давлат мезананд ку ҳама каса қарор меистанд гимна мезананд ку анаму моментода. ина я директорам як коробка самбуса овардааст. ҳамқа самбусаҳои бамаза аҷоибот.
امروز 5 تاش مونده بود، امروز هم خوردیم قطعی بچه‌ها. تمام 4 دانه پسوده بود. شتم از میریم کورپاچه ها رو هم ته میکنم میگیرم. تمام کاروی ما تمام. یا مگزین اینجا بوم بوم بی نام داره، مگزین دکس که همه چی داره باور کنه. این باوای داره، پریلاژنش از کچر میکنی، چیزی که بخری بونوس میتیم. ما روز 5 تا بیرمودا خریده بودم فاطمه ده، 27 سومون بونوس دادیم. با روز نای متاسیکل ما اینجا خریدم 27 سومون شونه مینوس کردن. این نمی حرامه؟ ما حیران میشم. فاطمه را سکراس که گریف همی مگزین چیزی کشید با گفتی خودش. بختش ادام چه کشیده یا تو نیسته با خودم چه کشیده فاطمه. خواه красавица. تلفن اشتاتیف گرفتم. فاطمه چکلاک نشان تیم خواه راحت داره. خیرسک شب نیده بالای سرش. صبح خونه دیگه های کورپاچه ها را جمع کردن در کار. کورپاچه ها را محمد مصطفی پرتفتنه تلفن بازی کردن. خلاصه چی کاری که نکردن. نه فاطمه جونه که ما خواه دختری خشروه که ما تریزه هوی تریزه ای پرش شد که دوره چه قمه ارسم که گودکو را خواه بره با هوی میکنم. نه 4 etaژ خونه ما دیدین سтройка رفته است او پره همه سтройка 9 etaژ دامون هی و یک شبینه در بالای سرش تو میخوره سود پیش 100 برگه کاندیسنر 5000 سومان گرفته بودم سال گذشته چسبانده بودم شه تلخه میکفه پایان نبینم به خدا داشت گودک خواه که میترسم تریزه را هوی کنم به حتما روزی در روز که تریزه هم پوشیدگی تماشا بیده تماما هوی نمیکنم میترسم به حد میترسم دست پای مرا لرزه میگیره و نزدیکی یک کودک غلطی ده بود که تلخه پلخه مکفید مرد و مایگیریه را نمخه ای خدا جان کم ترکی دیگه راست میگین اسمسای شما را میخونم میرم میم خواب میکنم خیلی تماشابینان عزیز هزار رحمت که با ما بوده هر کجایی که هستین خداوند نگهبانتان سربلند و خانه آباد باشین موفق باشین زنهای بهترین باشین زندگی بهترین ای سر بگذرانین کدامید که حامله دارین الهی نمسوق سلامت دستکتون بگیرین سوی بچه و دخترتون کنه زنهای بی کودک سیر کودک کنه خداوند دنیا را تنجی امانی کنه برای همه شما هم شبهای رحمانی انا سوره آیت الکرسی خونین کوف کنین در تناتون خوابهای شیرین خیر تماشا بینم